апаи зебоят Суман хост ин санаи некатро барояд самимона ва бо беҳтарин каломҳо табрику таҳният бигӯяд. хушо ба ҳолат ки чунин апаи ба мисли ӯро дорӣ, ки дар фикри хушбахтиву ояндаи неку амалӣ шави орзуҳои ту асту даст ба дуо бардошта аз худованд баҳрат тамоми хушиҳои ҳарду оламро талабу таманно кард. имрӯз ин додари хуби ман Шаҳром, ин фарзанди неки падару модарам ва як дӯсти хуби дӯстонаш ҷашни мавлуд дорад. мегӯяд Суман. Шаҳром як ҷавони ба илму дониш ва ҳамеша дар талаби омӯзиш асту орзуи дар хориҷ таҳсил карданро дорад. аз ин ро дуо мекунам ки ин орзуи ҳам кӯчаку ҳам бузурги қалбашро худованд ҷомаи амал пӯшонад, то дар оянда як мутахассиси хуби соҳаи худ бигардаду хизматгор ва обурои мову падару модарам бошад. Шаҳром агарчи 20 сола мешавад, вале дар зиндагӣ як ҷавони гӯё таҷрибадорӣ ҳаст. ҳама чиро дарку эҳсос мекунад. ӯ қалби меҳрубоне дорад, симои ҷиддӣ вале дили поке дорад. бигзор ҳамеша чунин як марди баномус бошаду барои хонаводааш ҳамеша дар талош бошад. бигзор дар оянда такягоҳе барои волидони худ бигардад. бигзор худованд соҳиби бахту тахташ бигардонад. бигзор хушбахттарин марди дунё дар иҳотаи мо хонаводааш бошад. додари хубам, додари беҳтаринам, додари нозанинам, мард ва ин эҳтироми қалби апаатро қабул дор додарҷон. ту меарзӣ ба волотарин тавсифҳо. ман аз ту дар оянда умеди хеле калон дорам. бовар дорам ки то қаноту паруболе барои волидонам хоҳед шуд ва барои расидану дидани ин рӯзҳо ҳамеша пушти сар кардӣ. гаҳе сахт буд, гаҳе хубу хотирмон. ва имрӯз қадам гузоштӣ ба синни мубораки 20-солагӣ. ин синну солҳо хеле зебоянду ғанимат. умедворам ки ҳамаашро хубу зебо пушти сар мекунӣ. барояд аз сидқ дуо мекунам ки асло дарди сарро набинӣ, асло қомати хаму чашми намро набинӣ. бигзор роҳат рошану орзуҳоят неку амалӣ бошад. бигзор ба сад қадам гузориву асло дардеро набинӣ. ҷони апа, сарат сабзу рохат болида, зиндагият хубу орзуҳоят амалӣ, шодиҳоят бардавому умрат хуш бошад. барояд тамоми хушиҳои ҳарду оламро таманно дорам. бозам зодрӯзат муборак бошад. эй додари беҳтарини ман, ҷашни милодат муборак.